дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ ҳама чӣ ҳастанд. Дар видео лайк монед, мо видеоро сар мекунем. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё вайбери ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Дар 6 сотиқ замин 4 дар хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Кондитсионер дорад, башни об, анҷомхона, оғили деэтажа, ошхона, баня ҳастанд. об светаш ҳастанд. документош 100% аст. масҷид, мактаб дар наздикиш аст. нархш 350 000 сомонӣ. нархш 350 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо меҳмон аст, ҳатман дар канал обуна бишин ва зангулачаро пахш кунед, ки аз ҳар як наворҳои хонаҳои фурӯши мо шумо бохабар бишед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар Шарора, Ортабус. дар 7 сотиқ замин 3 дар хона ҳаст. веранд, подвал, кухни, 2 ҳаммом дорад. оби гарму хунукам ҳастанд. документош 100% аст. нархш 310 000 сомонӣ. алишам карда мешавад. ба сехонага дар шаҳри Душанбе боша мега. касе хоҳишманд бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа, дар маҳаллаи Ҳоҷи Шариф, рӯпарӯи бозори нав. дар 3 сотиқ замин 3 дар хона ҳаст. ҳоҷатхона, баня ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархш $17,000. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангин. 12 сотиқ замин 3 дар хона дорад. об ва светаш ҳаст. баня, анҷомхона ҳастанд. документош 100% аст. нархш 100 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар наздикии бозори боло, дар пеши военкомат қарор дорад. 3 дар хона дорад. дастаи этаж қарор дорад. бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. нархш 300 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. алишам карда мешавад. ба хонаи заминакӣ дар шаҳри Ваҳдат боша мега. документош 100% аст. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино наздики масҷиди Калон дар 4 сотиқ замин 6 дар хона ҳаст. Ванна, туалет, кухня дар дурунаш ҳастай. Централни канализатсия дорад. Оби варзоб пастаяне ҳастай. Свети шаҳрӣ наздики мактаб Саддиқ роҳи Калон дар наздикиш аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Подабой документош 100% аст. Нархиш 960 000 сомонӣ. Нархиш 960 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар 10 сотиқ замин 5 дар хона ҳаст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Подвал, анҷомхона, ошхона, навес дорад. Гараж ҳам дорад. Баня, оғили деэтажа. Документош 100% аст. Нархиш 430 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ Opel Dodi Caravan. соли бароришаш 97 сол. сӯзишворияш бензин. объём мотор 1.6 16. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар райони Рӯдакӣ. нархиш 40 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. агар ки харидори конкретна занг занад, боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ C110. соли бароришаш 2008. объём мотор 2.4. коробкаш механик. сӯзишворияш газ ва бензин. электропакет, кожни салон. мошин дар Тоҷикистон қарор дорад, дар шаҳри Ваҳдат. мошина айрасии овардагиан без растамошка надорад. нархиш 40 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. касе хоҳишманд бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ Тангин. соли бароришаш 2008. сӯзишворияш газ ва бензин. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. то моҳи марта ҳуҷҷат дорад. нархиш 8 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, имо ҳастанд. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳазор раҳмат ки то охира қатъи мо ҳамроҳ будед. агар шумо лайк мондагӣ набошед,
ҳатман дар видео барои дастгирии мо як та лайк монед ва фикротона дар поини ҳамин видео бинависен. агар ҷои хона ёвем, агар ҷои мошин, агар ҷои заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ ёвем, шумо ҳатман фикротона бинависен. мо фикрҳои шуморо худи ҳозир мехонем. агар ҷое ки шумо гуфтем, мо ҳамин ҷа видео карда пешкаши шумо мегардонем. хайр дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.